дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бояд гуфт ки санаи 17 декабри соли ҷорӣ дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардид. дар натиҷаи ниҳоӣ Шаҳло Сайдалиева, хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8-уми Ноҳи Данғара ғолиб ва барандаи шоҳҷоиза эълон гардид. дар номинатсияи адабиёти классикии тоҷик миёни хонандагони синфҳои 5 ва 11 Шоҳонаи Ҷовид, хонандаи синфи 10-уми муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент соҳиби ҷойи сеюм ва дар миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, бакалавр, магистр ва докторантҳои муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмӣ дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик Истамиён Норгул, донишҷӯи курси дуюми коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент соҳиби ҷойи дуюм гардиданд. ба ғолибони ҷойи аввал маблағи 35 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 25 000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 20 000 сомонӣ, диплом ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ҳамзамон ба 45 нафар омӯзгори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки шогирдонашон сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд, маблағи 10 000 сомонӣ супорида шуд. дар баробари ин ҳамаи иштирокдорони озмун аз ҷониби Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо сертификат ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.